Дақиқ ва бетарафона. Радиои Озодӣ дар имрӯз 107.4 FM. Салом, садои моро аз радиои имрӯз мешунавед. Мулло Раҷаб Юсуфӣ ҳастам бо тозатарин хабар ва гузоришҳои имрӯз. Соат дар Душанбе 8. Мақомоти Тоҷикистон ва Эрон дар бораи нишасти комиссияи байниҳукуматии ду кишвар ва суҳбати сари як миз дар моҳҳои оянда тавофуқ карданд. Санаи дақиқи ин нишаст эълон нашудааст. Хабаргузории Меҳри Эрон рӯзи 6 август навишт, ки тавофуқ дар бораи нишасти комиссияи муштараки Теҳрону Душанбе дар суҳбати Ҳамиди Читчиён, вазири нерӯи ин кишвар, ва Усмоналӣ Усмонзода, вазири энержӣ ва захираҳои обии Тоҷикистон рӯзи шанбе ҳосил шудааст. Усмонзода дар раъси як ҳайат барои ҳузур дар маросими савгандёдкунии Ҳасани Рӯҳонӣ ба Теҳрон рафта буд. Хабаргузории Меҳр аз қавли ӯ навишт, ки нишасти мақомҳои Тоҷикистону Эрон дар Душанбе баргузор хоҳад шуд. Тоҷикистону Эрон таи тақрибан 2 сол боз марҳилаи мушкили муносибатро паси сар мекунанд ва ин нишаст имкон хоҳад дод ду тараф дар рӯбарӯи якдигар дили худро холӣ намоянд. Сергей Лавров, вазири умури хориҷаи Русия, рӯзи 6 август гуфт, ки бо вуҷуди танишҳо ва печидагӣ дар равобити Москва ва Вашингтон, ҷониби Амрико барои идомаи гуфтугӯ омода аст. Амрико моҳи гузашта алайҳи Русия таҳримҳои нав ҷорӣ кард. Сергей Лавров ва Рекс Тиллерсон ба саволҳо дар бораи таъсири таҳримҳои нав ба ҷараёни мулоқотҳои онҳо чизе нагуфтанд. Аммо Доналд Трамп рӯзи 3 август дар Твиттер навишт, муносибати Вашингтону Москва дар сатҳи поинтарин қарор дорад ва ин хеле хатарбор аст. Ба дунбол Дмитрий Медведев, нахуствазири Русия, гуфт алайҳи Москва ҷанги тиҷорӣ эълон шудааст. Ҳасани Рӯҳонӣ бори дуввум ба ҳайси раиси ҷумҳури Эрон савганд хӯрд ва ба давраи дуввуми раёсаташ оғоз бахшид. Дар ин маросим, ки баъд аз зуҳри 5 август дар Маҷлиси Ҷумҳурии Исломӣ баргузор шуд, Рӯҳонӣ ваъда дод, ки Эрон роҳи ҳамзистӣ ва таомул бо ҷаҳонро пайгирӣ хоҳад кард. Ҳасани Рӯҳонӣ бори аввал соли 2013 бо 51% раъи сокинон раиси ҷумҳури Эрон интихоб шуд. Созиши ҳастаи Эрон ва 6 қудрати ҷаҳонӣ дар соли 2015 яке аз дастовардҳои муҳими ҳукумати Рӯҳонӣ дар 4 соли гузаштаи роҳбарии ӯ гуфта мешавад. Аммо моҳи гузашта Вашингтон дар робита ба барномаи мушакӣ ва эҳтимоли сармоягузории террористон алайҳи Эрон таҳримҳои нав ҷорӣ намуд. Ҳасани Рӯҳонӣ рӯзи 5 август гуфт: Ҷумҳурии Исломии Эрон оғозгари нақзи барҷом нахоҳад буд, вале дар муқобили тадовуми бадъаҳдиҳои Амрико низ сокит нахоҳад нишаст. Ҳасани Рӯҳонӣ 68 сола, ки худро сиёсатмадори мӯътадил мешуморад, моҳи майи имсол бо 57% раъи сокинон бори дуввум раиси ҷумҳури Эрон интихоб шуд. Ники Ҳейли, сафири Амрико дар Созмони Милали Муттаҳид, таҳримҳои нав алайҳи Кореяи Шимолиро шадидтарин маҷмӯи таҳримҳо хонд, аммо гуфт ин ҳанӯз кофӣ нест. Таҳримҳои нав бар зидди Кореяи Шимолӣ рӯзи 5 август ба хотири барномаи мушакиаш ҷорӣ шуд. Қатъномаи таҳримҳои нав алайҳи ин кишварро Шӯрои Амнияти Созмони Милали Муттаҳид тасвиб кард. Кореяи Шимолӣ моҳи июли имсол 2 мушаки баллистикӣ ё дурпарвози қорапайморо озмоиш кард ва иддао намуд, ки акнун қодир ба анҷоми ҳамла ба тамоми Иёлоти Муттаҳидаи Амрикост. Таҳримҳои нав мамнуияти содирот аз Кореяи Шимолӣ ба арзиши беш аз 1 миллиард долларро дар бар мегирад. Соли гузашта Кореяи Шимолӣ ба арзиши 3 миллиард доллар содирот карда буд. Ники Ҳейли гуфт набояд чунин фикр шавад, ки бо таҳримҳои нав ҳамаи мушкилот ҳал шудаанд. Дидбони ҳуқуқи башари Сурия қароргоҳаш дар Бритониё рӯзи 6 август гуфт, ки нерӯҳои вафодор ба Башор Асад шаҳраки Ал-Сухна, охирин маркази гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломиро дар вилояти Хумс бозпас гирифтанд. Ин шаҳрак дар 70 километри шимоли шарқии Палмира воқеъ аст. Дидбони ҳуқуқи башари Сурия гуфт нерӯҳои ҳукуматии шаҳраки Ал-Сухнаро рӯзи шанбе баъди даргирии зиёд ва ҳамлаҳои ҳавоии Русия тасарруф карданд. Ҳукумати Сурия то ҳол дар мавриди бозпас гирифтани ин шаҳрак аз дасти ҷангҷӯёни гурӯҳи давлати исломӣ чизе нагуфтааст. Нашри дидгоҳҳои мухталиф ва мутазод 107.4 FM. Бино ба гузоришҳо, додгоҳи шаҳри Хуҷанд як роҳиби калисои насронӣ маъруф ба номи Сонбин Сунбогимро бо ҷурми ифротгароӣ ба 3 соли зиндон маҳкум кардааст. Як саҳифаи марбут ба насрониҳо мегӯяд ин ҳукми додгоҳ охири моҳи июл содир шуд ва аз пайравони масеҳият хостааст дар ҳаққи ӯ дуо кунанд. Каюмарс Ато дар ин бора ҷузъиёти бештар медиҳад. Баҳром Холматови 42 сола рӯзи 10 апрели имсол баъд аз тафтиши калисояшон дар шаҳри Хуҷанд дастгир шуд. Мақомоти Тоҷикистон то кунун дар бораи иттиҳомот ва ҳукми Баҳром Холматов чизе нагуфтанд. Аммо моҳи апрел баъди боздошт эълон карданд, ки ӯ ба ифротгароӣ муттаҳам мешавад. Дар Тоҷикистон дар гузашта пайравони динҳои ғайриисломӣ на ба ифротгароӣ, бештар ба барангехтани кинаву адовати динӣ муттаҳам шуданд. Як вебсайти марбут ба насрониён мегӯяд, ки мақомот ҳангоми тафтиши калисо ва манзили Баҳром Холматов аз он ҷо китобҳои динӣ ёфта ва ташхиси диншиносӣ ин китобҳоро гӯё ифротӣ номидааст. Дар Тоҷикистон тамоми китобҳои динӣ аз ташхис гузашта ва сипас чопу мавриди истифода ва фурӯшу таблиғ қарор мегиранд. Онҳое ки ин муқарраротро риоя намекунанд, ба ҷавобгарӣ кашида хоҳанд шуд. Талоши мо рӯзи 6 август барои суҳбат бо намояндагони додгоҳ ва хонаводаи Баҳром Холматов бенатиҷа буд. Қаблан сомонаи Форум 18 низ навишта буд, ки ҳеҷ яке аз хешовандони Холматов ва ё пайравони калисои Сонмин Сунбогим дар бораи сарнавишти роҳиб суҳбат намекунанд. Қаблан мақомоти Тоҷикистон дар суҳбат бо расонаҳо гуфтанд, азбаски пайравони ин гурӯҳ расман созмони мазҳабии худро дар кишвар сабти ном накарданд, ҳаққи фаъолият надоранд. Аммо вебсайти марбут ба насрониҳо иддао дорад, ки калисои Сонмин Сунбогим расман аз моҳи октябри соли 2009 дар Кумитаи дини Тоҷикистон сабти ном шуда ва фаъолияту адабиёташ қонунист. Ин калисо аз соли 1993 дар Тоҷикистон ҳузур дорад ва то замони қабули қонуни нави дин бештар ба ҳайси созмони миссионерӣ ё мубаллиғӣ фаъолият дошт. Қонуни нави дин ва озодии виҷдон ҳамаи созмонҳои мазҳабиро маҷбур кард, ки барои фаъолияти расмӣ дубора номнавис шаванд. Ҳоло дар Тоҷикистон беш аз 70 созмони ғайриисломӣ сабти ном шуда ва фаъолият доранд. Каюмарси Ато буд, ки дар бораи зиндонӣ шудани як роҳиби насронӣ дар шаҳри Хуҷанд гузориш медод. Дар Тоҷикистон, ки нигарониҳо аз камбуди талабот ба китоб зиёд буд, акнун баръакс афзоиши харидорони он мояи ташвиши масъулони китобхонаҳо шудааст. Барои таҳияи коғази ташноб ҳоло дастандаркорони ин тиҷорат дар бадали китобхонаву дӯстдорони китоб гашта бар ивази ҳар килои он 1 сомонӣ пешниҳод мекунанд. Сарвинози Рӯҳулло гузоришро идома медиҳад. Ба китобхонаи Абулқосим Лоҳутӣ ҳам ҳафтае то 3 маротиба кормандони коргоҳҳои коғази ташноб меҳмон мешуданд. Аббосалӣ Давлатов, як масъули ин китобхона, рӯзи 2 август дар суҳбат гуфт: китобҳои арзишманди ҳамон осори ниёгони моро ба арзиши 1 сомонӣ дар 1 килограмм гирифта, онҳоро бурда дар дегхонаҳо дар ҳарорати баланд ҷӯшонда ба коғази ташноб мубаддал мегардонанд. Ба арзиши 1 сомонӣ ҳамин фарҳангу фарҳанги ғании моро аз байн мебаранд. Дар ҳоле ки дар ҷомеаи Тоҷикистон фарҳанги китобхонӣ коста шудааст, масъулини коргоҳҳои коғази ташноб, ки теъдодашон дар шаҳр то рафт меафзояд, кори худро ҷиҳати ба даст овардани китоб барои коғази ташноб фаъол мекунанд. Онҳое ки қадру манзалати китобро медонанд, албатта ба ин пешниҳодҳо дода намешаванд, вале кам нестанд афроде, ки ба хотири беҳтар кардани зиндагии худ ё холӣ кардани хона аз китобҳои кӯҳна розӣ мешаванд бо маблағи ночиз онҳоро бифурӯшанд. Ин ҳам дар ҳолест, ки дар гузашта хариду фурӯши китоб барои истифодаи саҳфаҳои он дар бозор, аз ҷумла барои печонидани мева, донаи офтобпараст ва ё нос маъмул буд. Лена Маҳкамова дар бозори Ганҷина ба фурӯши китобҳои кӯҳна машғул аст. Вай мегӯяд, борҳо бо тоҷироне, ки ба истеҳсоли коғази ташноб машғуланд, даст ба гиребон шудаву ин рафторашонро танқид кардааст. Не ки ман намефурӯшум, ман принципиально дар рекламаи газет додагиам, ман принципиально мегӯям, ки мепурсанд дар туалетам вага меспорем, ман гуфтам не, ман мефурӯшум тоқа, ман честно мегӯям, тоқа тоқа мефурӯшум. Хай бизнеси ман, ман китоб да касалием охи. Килоаки мега меспорем, як як бисту як, як симем хеле. Арзиш дора охи. Китоб вообще бесценный чизе. Там хеле аст? Бо ҳадафи аз наздик ошноӣ пайдо кардан бо ин тиҷорати нав ба чанд коргоҳи истеҳсоли коғази ташноб дар шаҳри Душанбе сар задем. Тоҷироне, ки ба ин тиҷорат сару кор доранд, розӣ намешаванд дар ин бора бо матбуот суҳбат кунанд, аммо иқроранд, ки китобҳои мухталиф ва нашрияҳои кӯҳнаро дар тавлиди коғази ташноб истифода мебаранд. Корманди яке аз ин коргоҳҳо дар суҳбати бидуни микрофон гуфт, саҳфаҳои китобро барои истеҳсоли коғази ташноб беҳтарин маҳсулот медонад. Аммо гуфт ӯ, ба хотире ки на ҳамеша дастрасӣ ба китобро доранд, бештари вақт барои истеҳсоли коғази ташноб аз картони кӯҳна ва ҳатто кӯҳ истифода мебаранд. Ин ҳам суҳбати мо гуфт: вақте ки мисол мани китобу дафтар мебиёрам, ку ин ответственный барое ки вай давлатӣ ҳай. Вақте ки мебиёрам, мегӯям ки ҳамин сад шудагӣ, ман дигар кор фаҳмида наметавонам. Таҳлилгарон дар ин кор ҷомеаро гунаҳгор медонанд. Ба гуфтаи онҳо, маҳз дурӣ ҷустан аз китобу китобхонӣ боис шудааст, ки китобҳои зиёд солу моҳҳо дар рафи дуконҳои фурӯши китоб ва китобхонаҳо бекор мехобанд ва дар ниҳоят бо як маблағи ночиз ба дасти истеҳсолкунандагони коғази ташноб меафтанд. Азизи Нақибзод, хабарнигор ва дӯстдори китоб, дар суҳбат гуфт: Айби мо аҳли ҷомеа аст, китобро ба беқадрӣ расондем. Вақте ки 10-12 сомонӣ китобро гарон мегӯяд, дар ҳолате ки як телефона то $1000 мехаранд. Вале Нақибзод мегӯяд, набояд китобҳои нодиру гаронарзиши устодони классику форс бо ин роҳ ба нестӣ равад. Гузориши Сарвинози Рӯҳуллоро шунидед. Саҳифаи моро дар Ютуб бо номи Озодӣ Видео мушоҳида кунед. Озодӣ Видео намое аз воқеиятҳои рӯз аст. Шумо хабар ва гузоришҳои Радиои Озодиро рӯи мавҷи 107.4 FM дар пешниҳоди ман Мулло Раҷаб Юсуфӣ шунидед. Тафсилоти бештари ин матлабҳоро метавонед дар ин суроға ozodi.org бихонед ва тамошо кунед. Радиои Озодӣ дар имрӯз 107.4 FM.